тамошобинони гиромӣ, апамадина созе навзе ин беруноя бинен тамошобинони гиромӣ ҳама хеле ях кардагӣ ки ҳама ҷо ҳам хеле яхай хунук беҳад. ман маршрутка 100 буд гузашт рафт. ман ҳозир гашта хона рафтистам, пешбачамшон оварда кӯдакои монда, мози худам мерам гашта хона. маршрутка ҳозир зат кардам, маршрутка биёд равм тез кор дорум, бо гашта панҷшанбе мерам. панҷшанбе имрӯз кор. тамошобинони гиромӣ, салом салом. ман гуфтардан микрофонама мемонам, аёдам омадак. ман ҳозир бозори панҷшанбе омадам. чухеле ки мебинен берун ҳама хел ҳаво хунуке ҳаста ки берун ях. ба фикрам то корома буд карда мешам ки хунукида шоф мешам. анам хел ман ай интернет қайбат мефаҳмонам. ҳозир рафта як бор корома буд кунам инҷа бозори панҷшанбе. ҳеҷ хел мевагӣ хушбу мондагӣ ҳамаш. ин мандарино чанди? 10 сомон? кивиш чи? донаш 3 сомон? инҷа бозори панҷшанбе. ба фикрам инҷа да сёмка карда намешад барои он ки сер одам. мо мерем рост. инҷа ҳатто пушока, инҷа пеш вақт пасуда пушока шуда. инҷа фатледна ина мевагиро чиқар хушбу зиндагӣ. ой бо аёдам буромад микрофон. чиқале ки мебинем тамошобинони гиромӣ, инҷа амхал сер одам. ман ҳозир пеши фонтани вай мерам, бозори панҷшанбе. манам хел хубтараш инҷоя ба фикрам хуб сёмка карда намешад. барои ҳамин мекушаму баъд ҷоҳое ки камодам ҳаст ҳамонҷо сёмка мекунам. ман буромадам, микрофона часпондум. боварӣ дорам ки овоз хубтару нақстар мерафтагист ё ки ман хел қапамша. ай аввонд бозор буромадем, ростига инҷа ҳам сер одам. айвая ай одама ароба бисёрай. ҳозир мо чиқаре ки гуфтам бай рафтистам. мана инҷода пушокаҳо. як бор тамошобинони гиромӣ подземка кати равем, вай тараф гузаштанда подземкаем як бор сёмка кунем, бидим канем чӣ хеле. подземкаи панҷшанбе ростига хела ва хела шуд ки ман наомадам. подземка авлам холӣ пойкӯ вай нест. хуб ин тараф рафтам. инҷа подземкаи панҷшанбе. то ин тарафи шаҳр бисёр ҷош холӣ аста. ях хел ман ях кардам. ман ҷоҷои буромада шуда мебуромада замина мекута шуда. اینجا بازاره. من اینجا مسجد بودم. مسجد نمیدونم آخه تاریک سیمکا کرده باشم من یا که تلفنی من تاریکه اینجا.
چقدر کفتر بسیار ҳозир мерем нарху навоям мепурсем. Ин влог мебошад, влог кати видео гӯям амихел. Инҷа болохона аст, мехоҳам як бор буромада болохона сёмка кунам, кани чӣ хел мешад видео, хушрӯ мешад видеода. Намихел рости гап ҳамихел аҷоибот ки ҳама ҳамихел нигоҳ кардеса. Инҷа мевагӣ ин лимонот чанди? Limonot 12, daha 11, 15. Farkat İmam Bey. اینجا ببینین چقدر خوشرو میوگی ها. من کجا رفتم نمیدونم، بس دیگه من این طرف رفتنی بودم، انیق ترش نمیخیله. اینجا میوگی ها عجیبات خوشرو رفتم که اینجا میوگی ها فوکس باشد شد. خنک اینجا مغز چغزه چقدر خوش رو کردگی. خب ما اینجا جای پریپراوه ها اومدیم، همه جا بوی من خیلی زیره و پریپراوه و مرچ و همه خیلی چیزا. با اینجا لینچه هاش کتی پریپراوه ها ایستادگی. اینجا این چی باشه نه؟ زیره نه قلنفور منش عجایبه. پریپراوه شوربا گوشتی این چیه اصلا؟ مرغ قورداغ. این چندی؟ 26 تومان کیلوش یا که یک تاش؟ یوتیوب. اینجا میوگی و ماندارین من 10 تومان، انگور 9 تومان، انار چقدر انار خوشو کردش کسایی 12 تومان، 14 تومان، 15 تومان انار. میوگیاتون خوش رو کرده چیندگی سیامکه کنم. سیبی سرخ خوش رو کرده چیندگی. چندی این سیبو؟ سیبی سرخ چند؟ 10 تومان سیبی سرخ. چه سیبی من این زمستان ببینین تماشا ببینین گرامی چقدر انگیرای خوش رو. ماندارینه خوش رو. مانداریناتون چندی؟ نوک چی؟ 12 تومان. اینجا انار خوش رو عجیبه. مالی شن پی دلبر؟ مالی. اینجا نانای خوش رو. این نانا چندی اشمان؟ ناناشون چقدر خوش رو پاکت در پیچاندگی روشنایده من. این نانی ویم بده. این نانی دیمه؟ یوتیوب. چندی این ناناتون؟ نانی دویم ویم یا نانی گندمی؟ دونیم سما. من ایناش چندی؟ نش این
5 сомон. Ба фикрам ин донаш 5 сомон. Арзанда. Мана дар инҷо бошад шакар. Ин шакаро чанди? 8.5 сомон. Ин 5 килогаш чанд? 5 килогаш 41 сомон. Майлиш мана? Не, радио озодӣ не. Канали арзанда. Мана нарху навотона гӯен руғанотон чанди? 90 сомон. Ин макароно чанди? 9 сомон макарон. Мана биёен тамошобинони гиромӣ, ай ҳамин магазин харид кунен, арзон будай чизошон. Гречкаи Россия 17 сомон. Перловка 6 сомон, горох 6 сомон. Бринҷ 9 сомон мана инҷода. Раҳмати калона арзанда. Ва дар инҷо бошад тухм. Чанди тухматон хола? 1 дона тухм 1 сомону 10 дирам. Ман магазинтона сёмка мекунам, гап занем. Ман нарху навотона мумкин агар боша. Гап намезане? Не. Инҷа шири хушк чанд сом? 25 сомон 1 килош. Қанд сафед чи? 9 сомон 1 килош. Қанд сафед шакар? 8.5? Ин 4 кунҷа. Ино набутан? Парварда чанди? 11 сомон мана ин парварда. Макарон. Мана ин набото чанд? 10 сомон ин набот. Раҳмати калона хола? На. Ма хуб тамошобинони гиромӣ, инҷа бинед чӣ хел салатҳои хушрӯ кардагӣ, салатҳои ба мазза. Ин салататон чанди? Ҳамаша нархша мегуфтен, нақл мешуд бо. Инҷа помидори сабз, пиёзи анзур, салёни. Чанди ино? Ин 10 сомон. 25 сомон. ده сомон капуста. Сабзигина нагуфтен? 10 сомон. Ин фунчозашон наминам. Инаш чи? Ин ишканба. Да чӣ хел хушрӯ карда тайёр кардагӣ. Халадес чи? Килои халадес 29 сомон. Мана. Нарху навоша мегӯен худатон ако? Нарху навоша мегӯен? Нарху навоша гӯед. Асала. Ай чанд сум сар меша? Телевизор нишон метидме. Хоҳен нишон метан, нахоҳен не. Лаба? این دام منظم میبیا. یکون جواب که بذات نبید یک تا هم ریکلام میشه. محلش. اصلا بیا ملاحظه یک پلاک اصلاتی ها. نه نه نه. نه گپا گوش کنه. سن چهار میده آیس نمیبرده میبیده. سیام کمو. من اصلا. برای چی اینش خشخ شدگی؟ نه نه نمیخرم اما کی. نه خیلی کم ترک. رحمت کلونا. پدر رحمت گفته منم اینجا موکر. اصلی پدر رحمت منم گفته بیاین تماشاگران گرامی. بیاد برفتن گوید وقتی میام نشون شده. بیان ابزات نشمو میبی سیام کم کنه. مغازه اصلا آمدن با میبیم سیام کم میکنم. شدگی. نرخ نباشه میگوید. سیام کنه اشمو ما. مالی نمیبیم مغازه. مالی من خوب. خودشون نرخین. تماشاگران گرامی من وای برآمدم بالا خانم برآمدم. میخوام ای بالا خانه شروع کرده. ای بالا سیامکا کنم بازار پنجشنبه چه خبر است با وای طرفش رویم خوبتر هست لیکن یک چیز دیگرش که دستم شاخ شدنم خیلی خنک یخ
Сиёвуш ахир блогер мешад чи фақат ҳами штатив да дасташ мегардад. Мо аллакай хона омадем. Тамошобинони гиромӣ, ман ҷа Нилуфар бозичаҳошро гирифта бозӣ кардем. Шапкачи Сиёвуш ҷуба заминда. Дер рӯзи дароз ман уборка карда будам ва имрӯз субҳи саҳар кати чихеле гуфтам бозори панҷшанбе рафтам каме вай кардан, видео кардан нархунавоя барои канали Арзанда. Хуб, тамошобинони гиромӣ, рӯзи якшанбе буд. Телефон шуд, гуфтанд ки ҳамахел шумо вай инстаграмда сумочка биридагӣ биден вай ҳавай сумочка омадагӣ ҳастаю омада гиред. Ва ман хеле ҳайрон шудам. Сумкача ма кай буридам? Хеле баъд ба ёдам зад ки моҳи август будак хел охир монен ман сёмка кунам нишон тиям баъд метиям беҷанг ман тенҷа те анам хел болода ман болода мемонам шумо уман гӯен ҳами хел баъд вай история прерваться шуд гӯям дар тахтахши шавҳарам омадан ай панҷакен ман ҷуда себ овардан себои панҷакен хай бурда монеша нақс кардим ман ҷа себ ман инаш себи ҳавлӣ ин себи ҳавлӣ будагистан ҷон инҷа бринҷ овардан 10 кило ва инҷуда сабзи зард ҳаста ва бо накун Нилуфар рафтем ҳа ҷон печени тиямша мана дадаш диди хеле печениҳои знаменити панҷакента шоколад надорад фақат печени дорад мана ахай вай мо нози Нилуфар Сиёвуш бинад тамом анам хел печениҳо панҷакенда мегӯн шавҳарам ки печениҳои знаменити шаҳло гуфта ва инҷуда чакка овардан 2 кило чаккаи панҷакент насиб иншолло бо вай мекунем чӣ мегӯям оши бурида мекунем насиб 2 кило ман гуфтам як 5 кило гирем 2 кило гирифтиям тамом дастамол дашта ҳанами хел ош мекунем насиб иншолло биринҷи панҷакент кати ман имрӯз бозорда пурсидам чанд сум 10 сум қиматаш буд биринҷ айно ай панҷакент 12 сомонӣ анами хел хуб давоми қисса гӯям моҳи август буд хел инстаграм давай шуд мамин сумочка сураташ буд ва гуфтанд ки сета масалан дугонаҳотуна вай кунен ҳамҷа тагашда нависен ҳанами хел гуфтанд сета дугонаҳотуна таклиф кунен баъд ҳамин сумкача ягон кас мебурад гуфтанд ва ман ҳамахел навистам як рӯз бинам ки навистанд ки шумо ҳамин сумкача буриден гуфта баъд ман низ худам сумкача харбдам ва ҳамахел сумкачаи майдача бошад гуфтам ҳамахел дасташ занҷирӣ бошад гуфтам мегирам ягонта хубтараша гӯям нағзаша барои он ки ай ман аллакай безеб шудаги аст ба гуфтам ки хай ина бурида бошам агар биёд кани бинам чӣ хелай агар маъқулам шавад меистад маъқул нашавад ваяш мекунам бо ягонта нағзаша худам мехарам гуфтам вай моҳи август буд ҳамин кати рост дига баъд манам ҳамхел ҳолатҳо шуд дига ман бозор рост дига хела ва хела шуд ки нарафтам атуш бозор як бор ҳамин куртка харид рафта будам тамом дига нарафтам баъд ҳамин рӯз якшанбе телефон кардам гуфтан ҳамахели баъд гуфтам хай майлаш мерам мегирам ай панҷшанбе камтар имрӯз кор доштам барои видеосъёмка кардан рафтам баъд якбора гуфтам ки ҳамахел ҳатто ман нехудашон бо телефон карда гуфтанд ки имрӯз омада гирем гуфтам майлаш ман имрӯз панҷшанбе рафтистам мегирам баъд ҳамахел рафтам манамин аз бинем як ваҷаб ман ҳамахел як ваҷаб майдача гӯем ва ин дасташа бинем чихелай дасташам хел качестваш 0 хай ман ин хел кушода мешавад манахел дарунаш ҳатто замок надорад ҳатто ин хел хушрӯ намеистад манхел кушода намешавад занҷираш ман ҷуда хеле дорад дарунашам хел ин доруҳое ки ман харидам имрӯз наушникам анамихел ман да маъқул нест вақте ки сумкача замок надорад ин мана хел аст ина маҳкам мекунӣ хел чапароста мешавад
мерезад айдырнаш. Ман гӯем хай чизи бепул ҳама хел. Бо ман таъриф ки очам шунда ман сумкача буридиам телефон кардан панҷшанбе биёин гирен гуфта ҳама хели вақти омадам очам кани сумкачат манами сумкача ана михел тамошабинони гиромӣ хай бо нағз ай моҳи август гӯем бо худашон телефон кардан гуфтанд ки шумо буридагӣ биёин гирен гуфта ягон каси дига бошад мегӯяд ҳаминам наметиҳад ана михел нилуфарда маъқул шуда ин дастаҳош вай нилуфар гирифта гашташа намихел ай пеш нишонтиам бо намихели ҳаста амхел мебиниша хушрӯҳакая некал вақте ки дастата меқапиша мебиниша дар ҳақиқат чӣ хели качества дорад ман ин дарунаш дарунаш ҳечӣ надорад ҳатто ягон хел замок памок ягон хели кашлёкчаи дига умуман ҳечӣ надорад намихел манҷа ҳама себоя ин себоя ай ҳамон панҷакет овардагиё ҳамаша шитум ҳамхе хушрук карда мондам шуна қоқ шаванд баъд вазада мегираму хона бурда мемонам то ки гармак истад ман ҳозир чандта додам шумода инҷо стирка мондаги ҳастам стиркаҳои ҳамаша ҷамъ кардам имшабида рӯз фақат стирка майлиш рафтем биёин ин игрушкаҳош чӣ бар вай дара пушин рафтем ана михел кухня дарша пушин хона ханак мегӯндадаш ана михел тамошобинони гиромӣ биёин акнун ҳамин каси вай доская бинан чӣ кор карда нилуфар бинан ҳама ин ваюш мелаш ҳамин безебай ки ҳама ҳамин ҷоҳо мерезад ин ҷоҳода мерезад боз сиёвуш омада дасташ кардам мешакад ина ки хел кард доская сиёвуш каш мо накаде на партохи хеба сиёвуш ишкам сер шудаён дига партеста сиёвуш себора ҷон чира тимай ҳамҷода аха якта тимша ма бозӣ карда шино ман равам монтаж кунам майлиш якташата теша тама ана михел биёин акнун ҳамин каси влогро ба охир расонем тамошобинони гиромӣ имрӯз ман каме серкор озим мешинам ҳамаи видеоҳое ки панҷшанбе рафта сёмка кардам ҳамаша хушрӯ монтаж кардам дар корбори ки ҳамаш дар телефон ҳамаш омехта ва ҳам барои влог ҳам барои канали арзанда кардаги ҳастам ҳамаш каша шудаги ҳастанд барои ҳамин кор бисёр ҳаст вақт бисёр мерад барои монтаж кардан хорошо малиш хай гӯ ҳамада хай гӯ сиёвуштия малиш ана михел хай тамошобинони гиромӣ то дидори оянда дар паноҳи худо бошед ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед